ҳамдёрон азиз, имрӯз мо дар шаҳри Панҷикент интихоб намудем барои бародарамон Хушвақт ҷойи бунёд намудани боғи Чормағз ва баъд омадем таклиф кардан моро ба оши куҷо? Оши чойхона. Оши номии Панҷикент дар чойхона. Ҳамин Усто Шароф. Ва мо таклиф кардам, занг задам акамона, як аз духтурҳои пеши ҷумҳурии Тоҷикистон, Юсуфбеков. Доктор хуш омадед. Як ду сухан дар бораи гурӯҳи Ангурӯ ва боғ, дар бораи ман, дар бораи як рафиқ ё рафиқи кору таҷриба, як ду сухан гӯед. Бисёр шумо сухандон ман медонам. Акай Искандар, хуш омадед. Панҷикенти бостонӣ, шумо доим интизор. Мо шумо аллакай муддати 6 сол аст ки додару бародар ҳастем ва ман мунтазам ва доимо назорат мекунам ки шумо чӣ хел ин қадар инсони сарсупурдаи кори худатон ҳастед ки шабу рӯз барои ободию хуррамгардонии Тоҷикистон хизмат мекунед. Раҳмат. ман мебинам ки шумо чӣ қадар коратон душвор аст. Ташаккур. лекин аксари онҳое ки ба ин ё он кор шурӯъ мекунанд, дар аввали корашон оғоз наёфта корашона ба анҷом мерасонанд. лекин шумо мебинам ки гоҳ дар дашту, гоҳ дар биёбону, гоҳ дар Туркия, гоҳ дар як Ӯзбекистону, гоҳ дар Россияю ҳама вақт кӯшиш мекунед ки ҳамин Тоҷикистона пур аз дарахтзор кунед. худаш сиёсати давлати Тоҷикистон ин хурраму сарсабзу хуррамгардондани сарзамин аст. ва ин ягона роҳу воситаест ки сарзамина аз тиряхҳоя наҷот мебахшад, обҳоро аз хушкунӣ, дарёҳоро аз хушкшавӣ нигоҳ медорад. ва имрӯз ногаҳон телефон кардед, сарам ба осмон расида омадам ва аз дидоратон хеле шод шудам. ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. ҳамон обе ки ба як азоб дидам ки чӣ хел аз қаъри дарёи хушкшуда парма карда бировардед, ҳамон об ба дарё мубаддал шавад ва ҳамон дарахтҳое ки муҳтоҷи интизори ҳамон об буданд боғистону гулистон шаванд. Раҳмат. Якҷон ташаккур. Ҳамдёрон азиз, доктор Юсуфбеков ҳозир насли наврасро тарбият мекунад. ин кас духтури ниҳоят чӣ гӯям пуртаҷриба, духтури пеш духтури ҳамин бо маҳорат ҳастанд. раҳмат шумо ба ки як барои хизматотон ба халқ, барои ҳозир хизмат карда истодаед. марҳамат, оша гиред. ана ҳамдёрон азиз, ин оши чойхонаи Усто Шарофи Панҷикентро мо ҳозир тановул мекунем ва ба бародарамон Хушвақтҷон якҷон ташаккур барои меҳмондориятон. ба шумо албатта як боғ нағз обуд мекунем, мо дастгирӣ мекунем. мо бовар дорем шумо метавонед обуд кунед. Раҳмат. Нишам обуд кунед бетед мо бо. Раҳмат мекунем. ҳамдӯрон азиз, иштиётон ба мо шурӯъ кардем ба хӯрдани оши Усто Шароф.